мавсими нави чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум оғоз гардид. Имсол дар Лига Якуми мамлакат 13 даста барои мақомҳои ифтихорӣ ва махсусан барои ду рохат ба Лигаи олӣ мубориза мебаранд. Дастаи Душанбе шаҳри Душанбе ки соли дуюм аст барои роҳ ёфтан ба Лигаи олӣ мубориза дорад, дар даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум бо тими Ориёи Исфара дидор анҷом дод. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи клуби марказии варзиш артиши вазорати мудофиа доир гардида бо ҳисоби 2-2 хотима ёфт. дар поёни қисми аввал аниқтараш дар дақиқаи 45 футболбози дастаи Ориё Маъруф Назиров ба задани гол даст ёфт ва футболбозони Исфара ба пеш баромаданд. дар дақиқаи 79 қисми дуюм футболбозони Душанбе голи ҷавобиро заданд. муаллифи зарбаи нишонрас Имдод Мастонов дониста шуд. бо гузораи 2 дақиқа Муҳаммад Амин Ғафуров дубора дастаи Ориёро ба пеш баровард. дар вақтҳои изофаи қисми дуюм Раҳмонов Раҳмон бозингари дастаи Душанбе ҳисобро баробар кард ва ба дастааш як имтиёз овард. бо ҳамин тартиб дастаҳои Душанбе ва Ориё дар даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум соҳиби як имтиёзӣ гардиданд. Насчет сегодняшней игры за ПВ насчет поля. У нас это искусственный поля тренировка. Сейчас сюда играть принес. Это будет чуть-чуть тяжело. Это любой команда будет тяжело. Как будто у нас весь играет, не дома. Поэтому так будет. 2-2 ничего случится так, 2-2 играет. ما با این بازی با تیاری خیلی خوب آمدیم و می‌خواستیم که امروز غالب شویم ولی متاسفانه بازی ما نیچه شد. ما رو افتاده نیستیم که بازی را مساوی انجام دادیم. ما در بازی آینده کوشش میکنیم که با غالبیت بازی را به انجام رسانیم. дар варзишгоҳи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд маросими ифтитоҳии чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум баргузор шуд. директори генералии ҷамъияти саҳомии фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд Қурбони Алимардон зимни баромади худ қайд намуд, ки дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд имсол дар чемпионати мазкур фаъолона иштирок хоҳад кард. қайд карда шуд, ки маҳз таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи футболи мамлакат муҳтарам Рустами Эмомалӣ нисбати рушду оммавияти футбол аст, ки сол аз сол ин намуди маҳбуби варзиш дар кишвари мо рушдунуму ёфта истодааст. дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд вохӯрии аввали худро бо дастаи саройкамари ноҳияи 5 гузаронид. дар дақиқаи охирини қисми аввали бозӣ ба соҳибони майдон кушода шудани ҳисоб муяссар шуд. тӯбро ба дарвозаи меҳмонон Алинур Ниёзбеков зад. нимаи дуюми дидори ин дастаҳо низ ҷолибу тезутун ҷараён гирифт. дар дақиқаи 54-уми вохӯрӣ ба бозингарони дастаи парвоз задани як голи дигар ба дарвозаи меҳмонон муяссар шуд. туби дуюмро Салоҳиддин Одинеев вориди дарвозаи Саройкамар намуд ва вохӯрӣ бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи соҳибони майдон ба анҷом расид. маврид ба зикр аст, ки роҳбарияти ҷамъияти саҳомии фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд соли равон ҷиҳати мустаҳкам намудани базаи моддию техникии даста нақшаҳои зиёд доранд. раванди машқу тамрин ва омодагии даста ба вохӯриҳо зери таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти даста қарор дошта, таъмиру тармими варзишгоҳи фурудгоҳ бо тамоми инфраструктураҳои лозима дар нақша гирифта шудааст ва то охири мавсими имсола амалӣ мешавад. роҳбарияти даста азм доранд тими фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд имсол дар Лигаи Якум маҳорати баланд нишон дода ба Лигаи олӣ роҳ ёбад. ёдовар мешавем, ки имсол дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд, Гулистони шаҳри Гулистон, Истарафшани шаҳри Истарафшан, Рафшани Зафаробод ва Ориони Исфара вилояти Суғдро дар байни 13 дастаи дигар минтақаҳои кишвар муаррифӣ менамоянд. Хочу сначала поздравить болельщиков с первой игрой и с первой победой. Конечно, игра очень сегодня, если так говорить, результатом более-менее, если довольны, то игрой плохая реализация моментов. Создали очень много моментов, но реализация сегодня нас подвела. Это, конечно, будет нам уроком, чтобы мы знали, над чем работать, и будем продолжать над этим работать. А так, для первой игры, думаю,
неплохо мы справились и будем дальше готовиться ко второй игре. Бузи имрӯз нақд гузашт назар ба бузи бачаҳои мо ё шибаддан вале тайёришон кам тарак сустарак буд. Мито маъқул шуд бачаҳо нағз. Мисол хай бачаҳои ёш хати ҳамаи чизро мондем мо нағз шу баромад кардан, соз баромад кардан. Оянда да тайёрӣ мебинем ки бо созтар ба бозиҳои дигар бозӣ навбатӣ дар хона қати восеи Хулбук восеи бозӣ дорем. Насиб карда бошад тайёримона созтар мебинем. дастаи ҳулбуки ноҳияи восе дар даври аввали мавсими нави футбол байни дастаҳои лигаи якум дастаи барқчии шаҳри ҳисорро дар варзишгоҳи марказии ноҳия ба номи Теша Исмоилов қабул намуд. Пеш аз оғози бозӣ нахуст бо иштироки сарбони дастаҳо ҳамчун рамзи эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ таҳти суруди миллии Тоҷикистон парчами давлатӣ баланд бардошта шуд, ки ин нишона аз оғози мавсими нави лигаи якум дар Ҷумҳурии Тоҷикистон унвон мешавад. Бинобар иттилои сардори дастаи ҳулбук Саидкарам Сироҷев, дар соли ҷорӣ дастаи ҳулбук баъди дигарбора таъин намудани Ҷурахон Мирзоев ба ҳайси сармураббии даста ҳайати асосиро аз ҳисоби футболбозони маҳаллӣ ва шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ташкил намуданд. Дар қисмати аввали бозии мазкур бошад соҳибони майдон бештар дар хати ҳамла қарор дошта чанд маротиба имкони голзаниро ба миён оварданд, вале дар ин қисмати бозӣ ҳар ду даста имкониятҳои созмондодаро амалӣ карда натавонистанд. Ҳамин тариқ қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. Бо оғоз гардидани қисмати дуюми бозӣ ҳар ду даста пайваста ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд. Агарчи дастаи ҳулбук нисбат ба дастаи ҳариф имкониятҳои хуби голзаниро созмон дода бошанд ҳам, вале дар дақиқаи 67-уми бозӣ баъди иҷрои зарбаи кунҷи Ҷовидон Хушбахтов тавонист ки бо як зарбаи зебо нахустин голи дастаашро дар мавсими нав ба тури дарвозаи ҳариф ворид намояд. Ҳамин тариқ дастаи барқчӣ дар ҳисоби бозӣ ба пеш баромад. Баъди ин гол дастаи меҳмонон бештар дар хати ҳимоя бозӣ карданд, ки ниҳоят дар дақиқаи 84-уми бозӣ футболбози аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон омада Самариддин Расулов партофти ҳамдастаи худро ба гол анҷом дода ҳисоби бозиро баробар намуд. Бо гузарош шудани ҳамагӣ як дақиқа дастаи барқчӣ тавонист ки голи дуюми худро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонад. Баъди иҷрои зарбаи стандартӣ дарвозабони ҳулбук ба хатогӣ роҳ дод, ки футболбози дастаи меҳмонон Ҷамшедзода Диловар ҳолати мазкурро ба гол анҷом дода боз ҳам дастаи худро ба пеш бароварданд. Дар дақиқаҳои изофанамудаи довар бошад дастаи соҳибони майдон бештар дар хати ҳамла қарор дошта ниҳоят дар як ҳуҷуми бобарор баъди партофти Ҳасан Рустамов ҳамлавари дастаи ҳулбук Самариддин Расулов голи дуюми худро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонида ҳисобро баробар намуд. Ҳамин тариқ бозии мазкур бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расид ва ҳар ду даста аз ин бозӣ як имтиёзӣ ба даст оварданд.